Ассалому алайкум, бародарои ҷон, ҳама каса созин хубен, саломатитон хубай? Бародарои ҷон, имрӯз 4 август соат 8:49 ба вақти Тоҷикистон ва 6:49 ба вақти Москва. Ва курси имрӯзаи мо, бародарои ҷон, ба ҳаматон маълум, курс то ҳол на боло шуду, на паст. Дина рӯз, яъне ки 3 август 1164 буд, имрӯз ҳам яъне 4 август ҳам 1164 сомонай. Бародарои ҷон, Бонки Миллии Тоҷикистон 4 август, Бонки Эсхата 4 август, Алифбон 4 август, Спитаминбон 4 ҳамаашда бародарои ҷон 1164 сомон. чӣ гуфтанем бародарои ҷон, лайк, подписатсияро фаромӯш намекунем. Дастгирия. Худованд ҳаматон нигаҳдор бошад.